Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ қадр. Бисёр хурсанд ҳастем, ки шумо ин дам моро тамошо мекунед, зеро меҳмони барномаи имрӯзаи мо бисёр шахсияти маъруф, саршинос ва ғайриоддӣ ҳастанд ва мо низ ифтихорманду сарфароз аз он ҳастем, ки ин нафар имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастанд. Хуб, дӯстони азиз, пазиро бошед: доктор Муллозуҳур Тоҳурӣ, духтур, равоншинос, гиёҳшинос ва дар маҷмӯъ нафаре ҳастанд, шахсияте ҳастанд, ки дар муаррифии дуру дароз эҳтиёҷ надоранд. Ҳама албатта мешиносанд ва мо аз номи шумо, тамошобинони азиз, аз номи худамон ҳузури устодро дар студияи имрӯзаи мо хайрамақдам мегӯем. Ассалому алайкум, устоди азиз. Салому алайкум. Хуб, устоди меҳрубон, чӣ хеле ки мо аллакай гуфтем, шуморо аксарияти мардуми Тоҷикистон ҳамчун духтур, ҳамчун табиби халқӣ, ҳамчун гиёҳшинос, ҳамчун нависанда ва бисёр бисёр ҳунарҳои дигаратон мешиносанд. Аммо мақсади асосии даъвати имрӯзаи мо сухан дар бораи саломатӣ меравад, сухан дар бораи дарозумрӣ меравад. Сараввал ман мехостам, ки шумо бо тамошобинони гиромиқадри телевизиони Азия салому алейк карда бошед. Салому алейкум, дӯстони азиз. Аввало ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Давоми гап задан гирам ё бо савол медиҳед? Не, шумо камтар салому алейк кунед, баъд давомаши бай мекунем. Хош, асосан мо барнома сохтагӣ ҳастем, муҳлати 15 сол аст, ки санъати солимгардонӣ, яъне чӣ тавр одам бояд ҳисоби миёна 100-150 сол умр бинад. Ва ин барномаи ман дар собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ, дар Россия, Қазоқистон рафта омад карда, ҳама ҳамкорӣ кард шудем. Ҳамин барнома оҳиста оҳиста амалӣ шуда истодааст. Устод, шумо камтар пешдастӣ кардед. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки сабаби асосии ташрифи устод Муллозуҳур, устод, шумо камтар пешдастӣ кардед, ман бояд бигӯям, ки сабаби асосӣ, яъне ки мавзӯи асосии ташрифи устод ба студияи мо дар он аст, ки мо имрӯз пиромуни мавзӯи чӣ хел метавон 100 сол зиндагӣ кард суҳбат мекунем. Ва суоли барномаи мо ҳам, суоли асосии барномаи мо ҳам ҳамин аст, ки азбаски шумо асрори дарозумриро аллакай фаҳмидед ва пайваста дар ин самт кор мекунед, ва бо ҳамин савол мо барномаро оғоз мекунем. Мегуфтед, ки чӣ гуна мо инсонҳо метавонем, ки 100 сол зиндагӣ кунем ва умуман оё ин имконпазир аст, ки инсонҳо 100 сол ва аз ин ҳам зиёдтар зиндагӣ кунанд? Албатта, ҳисоби миёнаи умри инсон 100-150 сол ҳаст ва ман то одамои 120 сола қити ҳамсӯҳбат шудагӣ, ҳами ҳамин аз хурдӣ ёд додан дар кор. Ва барномаи мо, ки сохтем, бояд аз тарафи ҳукумат дастгирӣ шавад. Аз мактаб оғоз мешавад. Агар мо бачаҳои мактаба, дар ҳар як мактаб бояд як духтур дарс диҳад, дарсҳои омӯзишӣ: ҳифзи кардани чашм, нигоҳдории дандон, гӯш, чӣ хел шустушу кардан, хош, кадом соатҳо хоб кардан, телевизор қити кадом чӣ қадар гап задан, ҳамон партаи столи дарс мехондагӣ чӣ хел шиштан, кадом масофа ба китобо хондан. Агар ҳаме ҳамина ёдтем, одамҳо умри дароз мебинанд. Тарбия ҳатто аз батни модар сар мешавад. Ҳамон информатсия, ки модар ба мегузарад, аллакай бача қабул бикунад. Ино корҳои илмӣ исбот шудагӣ. Ҳатто дар таҷрибаи кори ман як нафар зан, вақте ки қабули ман буд, гуфт, ки вақте ки ман кори илмӣ мекардам соҳаи физика ба, фарзандам таваллуд шуд, физик шуд. Вақте ки ҳамроҳи шавҳарам Афғонистон рафтам, фақат суруду мусиқӣ гӯш мекардам, ин фарзандам ҳофиз шуд. Яъне ки информатсия меравад. Ҳамин дунё ҳама аз информатсия, яъне ахборот вобастагӣ дорад. Ва имрӯз бинед, дар саҳифаҳои ҳамин Фейсбук, интернет занҳои аз 100 гузашта, аз 112 сола, дигар, аз он ҷумла масалан Низорамо Зарипова, ман хуб мешинохтам, 101 буд, дар омада гузаштан. Агар одам худаш ба аҳамият диҳад, баъд зершуураш ва барнома монад. Масалан, ман ҳар як ҷое ки тренинг мегузонам, се савол метиҳам. Мегӯям: ҳама одами бой дар ҳамин толор кӣ? Қариб ки одамо даст намебаранд. Баъд мегӯям, ки ҳамаи шумо бемор ҳастед. Одами бой одаме, ки чашмаш, гӯшаш, забонаш, узвҳош корба ҳаст. Ин боигарӣ дар ҳамин ҳаст. Дуюм савол метиҳам, ки кӣ мехоҳад 100 сол умр бинад? Як кас, ду кас даст мебарояд, халос. Чунки мардуми мо барномааш байни 60-у 80 мегӯяд. Мисол, ман ана нафақа буромадам, худаш зершӯраш программа мешавад, ки давоми 10 сол ба мемурам. Ҳатман ҳамин барнома амалӣ мешавад, одамҳо мемуранд. Яъне ки аз гуфтаи шумо ман фаҳмидам, ки аввалин чизе, ки моро метавонад, ки дароз умр кунад, ин фикру ақидаҳои худамон, яъне ки ин фикри худамон, яъне чӣ мегӯянд русо, мегӯянд ку, внутренняя установка. Барномасозиде, ҳамин одам худашро барнома месозад, ки ман умри дароз мебинам. Ҳозир мана компютер барнома мемонад. Агар ҳамин одамҳо барнома монда тавонанд, худашро аҳамият диҳанд, ҳатман умри дароз мебинанд. Барое ки аз таъсири сухан вобастагӣ калон ҳаст. Мана ҳамин Бехтеру ва духтари Бехтеру гуфтае, ки вақте ки одам барнома мемонад, ҳамон ҳуҷайраҳо, генетика, клеткаҳо ҳамон ба тайёр мешавад аз барномасозӣ. Барое ки фикри инсон, як заҳри забони таънаангез бадтар зи ҳазор ханҷари тез, гар теғ ба ҷисм расонад озор, озори сухан ба дил кунад бор. Як таъсири суханқатӣ ҷамъият вайрон мешавад, як таъсири суханқатӣ бемор мешавад. Ин ҳама ҳамин дар зери таъсири сухан ҳаст. Мо чӣ хел метавонем, ки тариқи ақидаи худамон ва сухани худамон ба худамон таъсири мусбӣ расонем? Албатта, ин методҳои худталқинкунӣ одамои мо омӯзондан дар кор. Масалан, вақте ки ман дар умуман чор-панҷ республика кор мекунам, дар шаҳри Москов 154 муфтиҳои Россия ҷамъ шуданд, ман лексия хондам. Ҳамон умуман религия, культура и здоровье, ҳамин дин чӣ метиҳад, санъат чӣ метиҳад, саломатӣ чист, ҳаме ҳаминам барои инсонҳо офарида шудагӣ ва аз он ҷумла ҳамон намоз хондан, таҳорат кардан, тозагиам, ин барои саломатӣ беҳтарин чиз аст. Ва дар ҳамон ҷаласа ва мо ҳама гуфтанд, ки масҷидҳои кам сохтан дар кор, мадрасаҳои зиёд сохтан дар кор, чунки аксар масҷидҳо одамо кам мераванд, дар мадраса дарс меомӯзанд, ҷамъият пеш меравад. Кун ин вақто дин мегӯн, дигар дигар нодуруст фаҳмоиш ҳаст, не ки агар ҳамон шахсиятҳое, ки китоби Қуръонро хонда, тафсираша наздондагӣ бошад, одамҳо тарбия ҳаст онҷа барои пешравӣ, барои солимӣ, ҳаме ҳамин дар ҳамин ҷа ҳаст. Ва вақте ки ҳамин одам худаш як мақсад монд, масалан, ман аз он ҷумла муаллифи китоби «Рак излечим», рак табобатшаванда ҳастам. Барои чӣ? Барои ин ки бисёр одамо вақте ки назди духтур меравад, аллакай ташхис мекунанд, ки шумо саратон ҳастед. Вай аллакай худшо тайёр мекунад барои мурдан, зершӯри вай тайёрӣ мешавад мурдан. Ба вақте ки ман ҳамин китобро навиштам, ман зиёда 1000 мактуб гирифтае, ки раҳмат. Одамо, духтуро мегуфтанд, ки рак табобат нашаванда, мо китоби шуморо хондем, баъди ҳамин худамо сиҳат шудем. Худи организм қобилияти худашро табобат кардан дорад, тағйирот кардан дорад. Мана ҳамин, агар мо барнома монем, аз хурди одамои ётем, одамо метавонанд, ки 100, 150 сол умр бинанд. Аз он ҷумла Ютуб канали ман ҳаст, «Доктор Тоҳирӣ» меред. Татарҳо ҳамон барномаи ман 100-солӣ буд, гирифта гуфта, ки тамоми сеҳре, ки доктор Тоҳирӣ мегӯд, бояд шумо 150 сол умр бинед. Ин дар дасти дарозумрӣ, дар дасти Худо, дар дасти худи инсон, дар дасти табиат, ба шарте ки шумо ҳифз карда тонед, адами худтон шуд, дар ҳамин соҳаи тиб маълумот дошта бошед. Яъне ман аз гуфтаи шумо чунин хулоса баровардам, ки пеш аз ҳама асрори дарозумрии инсон ин дар зеҳни инсон аст, дар ақидаи худи инсон аст, дар ниятҳои инсон аст ва пас аз он, баъди ниятҳои хуб, дар гуфторҳои хуби инсон аст. Дуруст, мо шуморо дуруст фаҳмидем? Дуруст фаҳмидем. Ҳамон барномае, ки шумо гуфтед, дар сари худ ҷой кардан дар кор, ҳамон барнома, яъне ки барномаи фикрҳои созанда, барномаи ниятҳои хуб ва гуфторҳои хуб, ҳамин хел? Ман институти таҳқиқоти илмӣ ҳастам. Китоб ҳаст, «Умершие врачи не лгут». Масалан, одамо баъзан ай мекунанд. Соли 20-ум ман хеле ганда ҳис кардам худама. Дар поликлиникаи марказии шаҳри Душанбе рафтем, анализ кардем, СОЭ 54 буд, гурдаба санг буд. Баъди 2 рӯз КТР кардем, медгородок, аз ду тараф шуш об гирифтагӣ. Ҳамин хел шутабор ха ман ганда афтам, хеле. Чиз гӯем, вазнин онан буд. Хеш тавор ҷамъ шуда гуфтанд, ки хезед, больница ред, ки шумо мемуред. Ман гуфтам, ман то 100 солагӣ намемурам, больница ам намерам. Ва аз он ҷумла ман ҳамин системаи солимгардонӣ бо усули доктор Тоҳирӣ ҳаст, аз рӯи ҳамин худама табобат кардам. Ҳар як одам як чизе гирифтан мумкин ва як Яъне ки ҳамун система шумо худатон Системаи худам не, ки ман ҳамагӣ 5 рӯз мутахассисоти маслиҳат кардам, ҳамаи хона ба антибиотик укол кардам. Бо як кампири ҳамсоя дуромда гуфт, ки манам шушам об гирифтагӣ буд. Ман ҳамин равғани зард, равғане ки мо худмо тайёр мекунем, ҳамина хӯрдам, нақ шудам. Тамоми қариб 3 ҳафта ман ҳар пагоҳи 50 грамм ҳамун равғанам мехӯрдам. Таркиби об мана ман ба қариби вақте ки Ӯзбекистон будам, ман он доим дар сафар ҳастам, бо олимо вомехӯрам. Директори институти химияш гуфт, ки агар таркиби химиявии организм барқарор шавад, ҳама элементе ки организм ҳаст, тамоми касалҳо нағз мешаванд. Бемориҳо ҳозир ҳисоб карди, қариб 30 000 номгӯи бемориҳо ҳаст, не ки табобат як чиз хати сабаб мешавад. Ба энергия гирду атрофу муҳити мо аз энергия вобаста аст. Масалан, одам энергия аз куҷо мегирад? Аз офтоб, аз об, аз дарахт, аз одам. Мана як одамо, намуди одамҳо ҳаст, ки инҳои солнцеед мегӯм, ино фақат обо менӯшад, офтоб мешинад, энергия мегирад дастшо дошта. Мана имрӯз мо ино исбот мекунем, ки ҳамин лампочка ҳои барқие, ки Хитой бурарсааст, рӯзона офтоб қувват мегирад, шаба дар мегирад. Энергия доим аз як шакл шакли дига мегардад. Ман ҳаминҷа китоб нависондагӣ, «Научись сохранить здоровье». Ин бо дастгирии сафоратхонаи Олмон чоп шуд. Агар мо ёд тема дорем, мана бинед: баҳор, тобистон, тирамоҳ, зимистон, реша якта. Ин инҷа мебиёд, ин инҷа мебиёд. Одам метавонад, ки умри дароз бинад, агар одам худаш ҳаракат накунад. Гуфт, ки ман пул дорам, ман ҷура дорам, духтур, ман инхели инхели намешавад. Барои ҳамин бояд мо одамое омӯзонем, ки аз паси саломатии худашон худашон шаванд, ҳаракат кунанд, иҷро кунанд. Ҳатман тамоми касалиҳо табобат мешавад, барое ки хун доим дар гардиш ҳаст ва дар организми инсон ду филтри асосӣ ҳаст: яке ҷигар, дигаре гурда. Цикл Кребс мегӯем мо. Вақте ки хун омад, энергия мубаддал мегардад, мегардад, рафта мегирад. Одамга тибби чина мегӯд, ки агар дилат касал бошад, ҷигарата табобат кун, барое ки чизи асосӣ ҷигар. Ҷигар ки вақте ки тоза шуд, таркиби хун тағйир ёфт, нақш шуда меравад. Ҳамин масалан чашм хира шудан, чиз, рехтани мӯ, касалиҳои пӯст, ҳамаш вобаста системаи хӯрокҳазмкунӣ қатъӣ. Ва аз он ҷумла чӣ хеле ки ман дар инҷа барнома сохтагӣ, яке аз омилҳое, ки барои солимӣ, дарозумрӣ, ин об ҳаст. Яъне ки дуюмаш об, дуюмаш об, обнӯшии об. Беоб умуман ҳаёт нест. Дар батни модар будагӣ аллакай ҳамон батни модар ҷанин 97% аз об иборат аст. Масалан, вақте ки одам сину солаш мерад, оби бадан қоқ мешавад, кам мешавад, пажмурда мешавад, ожинко мешавад. Ҳаме ҳамин чиз, агар ҳамин одамҳо донанд як хел оба нӯшидан, ҳатман умри дароз мебинанд. Ман барномаи ман банависед, ки аз хоб хестед, ҳатман бояд то ним литра оби ҷӯш нӯшед. Барои чӣ? Барое ки шумо аллакай мехезед, оби ҷӯшонда шуда. Оби ҷӯшонда шуда, ҳарорати бадан. Агар оби хунук нӯшед, камтар рагҳо кашиш мехӯрад, спазм мешавад. Хош, вақте ки одам мехезад субҳ, 2 саат то ним литра пешоб мебурад. Оби дар таркиби хун будагӣ бо воситаи роҳҳои нафаскашӣ, ахлот, ҳамин вақте ихроҷ мешавад. Ҳамон таркиби хун агар 6% оби будагӣ берун бибурад, элементҳои хун мумкин якдигараш қити часпад, инфаркт, инсульт мешавад. Ин чизи оддӣ. Ҳамон кадом шахсиятҳое ки масалан ҳамин метода ёд мегирад, аз паси худаш мешавад, умри дароз мебинад. Масалан, ман телевизори танин қити бисёр баромад кардагӣ. Як рӯз як шахсият аз ҳамин Хуҷанд омад, гуфт, ки ман ҳамин доктори Тоҳирӣ дидем. Ман гуфтам, чӣ мегӯед? Ман доктор Тоҳирӣ, ман раҳмат гуфтанӣ. Ман барои чӣ раҳмат мегӯед? Ман аз телевизор гӯш кардам, шумо гуфтед, ки ҳар рӯз пагоҳи хезед, об нӯшед, ҳар рӯз 5-10 километр пиёда гардед. Як сол зиёд ман ҳамин корро мекунам. Ҳам қанд доштам, ҳам фишорам баланд буд, ҳамаш нақс шуд. Як элементи маслиҳати оддӣ ва одам аз паси худаш шуд, худаш ҳаракат кард. Туғрими? Ҳар инсон даҳанаш алоҳида дигар. Акун методи Капельное орошение мегӯд. Ҳозир дарахтҳоям об чакида меистад. Капельница мо духтурон мемонем, об меистад. Ман барнома сохта, ки ҳар як соат 50, 100 то 200 миллилитр одам бояд об нӯшад. Ҳар соат? Ҳар як соат ба капельница орошение. Ман дар худам ҳама ҳаминои таҷриба кардагӣ. Вақте ки обо нӯшид меистед, энергия шумо як хел энергия мубаддал мешавад. Агар мо мошин ба бензин андозем, одам ба об меандозем. Бензинҳо ҳар хел ҳаст. Агар бензини ганде андозед, мошин нас ҳаракат намекунад. Тахта аз таркиби об дарозумри инсон вобаста. Ва як китоб ман ба қариби аз Россия овардам, «Почему мы рано умираем», секрет, совершенно секретно нависонда, ки давре ки Сталин сари қудрат мебиёд, мегӯяд, ки рафт Кавказа бин, ки барое ки 80, 100 сол умр мебинанд, Тюмен рафт, барое ки 40 сол умр мебинанд. Вақте ки обро таҳлил мекунанд, таркиби pH, кислотно-щелочное равновесие об тағйироти дига дорад. Агар ҳамон таркиби об pH-аш аз 7 боло бошад, одамо умри дароз мебинанд, беморӣ кам пайдо мешавад. Агар кислый среда, туруш бошад, паст бошад, бемориҳо зиёд пайдо мешаванд. Аз он ҷумла ман қариби 10 сол дар шӯъбаи реаниматсия, эҳё дар қариб боло кор мекардам. Беморҳо меовардам беҳуш. Мо дар ҳамон давра анализи КЩР, кислотно-щелочное равновесие мегуфтем. Баъд ҳамин бикарбонат натрий сода капельница мемондем. Ҳамин мемондем, давоми як соат, 1,5 соат ҳуш мемондам. Ман акун ҳозир дар бораи сода китобҳои бисёр ҳаст. Аз он ҷумла дар системаи солимгардонӣ ман нависондагӣ, ки ҳар як одам як қошуқи чойхӯрӣ бояд дар оби ҷӯш об андозад сода. Ҳамон сода бегоҳи рӯз баъди хӯрок, пагоҳи рӯз нӯшад. Одамое ки сулфа доранд, қандаш ҳаст, паст мекунад, таркиби ҳолати хун тағйир меёбад. Чизҳои оддӣ ҳаст. Ва ман бисёр чизҳои ҳамин ҳамфикр будам, ҳамкорӣ мекардам бо Наумывакин Иван Павлович, ки ва Гагарин космос тайёр кард. Хош, дар ҳамин соҳа бисёр корҳои илмӣ кард. Тамоми даври шӯравӣ ба ҳама ҳамин системи, ҳамин гӯё роҳбарии ҳамин қити кор мебурданд. Ҳар як олим мешинед, як чизе меомӯзид. Мана шумоам духтур, як солҳо дар беморхонаи вилоятӣ. Вилоятӣ кор мекардед. Мана ҳамин аз шумо мисол баъзе чизе гирифтан мумкин, як одами дигар аз таҷрибаи кори ҳаёт. Ин таҷриба ҳаст. Мана чӣ хеле ки ман онҷо шумо китобо нависондам, ки тахминан соли 10-ум буд, ман китоб нависдам «Восстановительная медицина таджиков от древности до наши дни». Ман қариб 6 сол дар китобхонаи тиббии шаҳри Москва, метрои Профсоюзный шишта, ҳамонҷо корҳои илмӣ ҷамъ мекардам барои ҳам ҳимоя кардан, ҳам чи, аз он ҷумла «Об аз тилло қимат» бо забони русӣ. Ман аввал бо забони русӣ чоп кардам ҳамин китоба. Барои як китоб нависондан бояд камаш 50, 60 шумо китоб хонед, аввал фикрҳои онҷо ҷамъ кунед. Ана акун таърихи тибби тоҷик ҳозир чизои оддӣ ҳаст. Бисёр одамо, масалан, дар шаҳри Душанбе ҳамон марказ, боғи Рӯдакӣ, беморхонаи рақами як буд, горздрав дар он буд, шӯъбаи тан. Ҳозир боғ шуда мондагӣ. Одамои нав таваллуд шудагӣ намедонад, ки инҷа чӣ буд, чӣ набуд. Агар мо таърихе ки надонистем, онҷа беморхона буд, масалан, морг буд, дигар дигар чӣ буд. Тағйир меёбад дунё. Ана ҳамин китоби тибби барқароркунии тоҷикҳо аз давраи қадим то ҳозира, яъне ин аллакай худаш як кори илми докторский гӯям мешавад. Ҳамин аввалин тоҷикҳо чӣ хел зиндагонӣ мекарданд, саломатиашо чӣ хел нигоҳ медоштанд, умуман аптек гуфтаги гап набуд, аввалин аптекҳо кадом солҳо баромаданд, баъди Шӯравӣ пайдо шуданд, аввалин духтурҳо, масалан, Хуҷанд, Бухоро, Самарқанд бо аз Россия омода кор мекарданд. Ин таърих нависта шудагӣ. Мо таъриха надониста пеш рафтанамо қиинтар аст. Барои вақте ки мо таъриха медонем, аз рӯи чизои оддӣ метавонем, ки худамо умрамои дароз кунем, кам бемор шавем. Баъд натарсем. Ҳамин тарс, одамо аз тарс бисёртар меморанд. Ҳамин давраи ковид ба ман Вазорати тандурустӣ баромад кардам, зидди ниқоб будам марка. Дар Академияи фанҳоам рафта гуфтам, ки қонун нодуруст баромад, ки ниқоб кӯча баромадан мумкин не, ин хеле гапҳо нест. Ина ки ташкил кард? Дута одамо аз боло воҳима андохтан, одамо тарс пайдо шуд, якдигараша медид, оҳ, ман ба мегузарад гуфта. Ман хаб барои хандаям мегӯм, вақте ҳамин бозори панҷшанбе ҳам маска якдигаро шуд вай карда, ки ман ҳамонҷо як дорухонаи гиёҳӣ дорам, ман омадам бемаска гаштем, якта одами вай гаштодааст. Як се нафар милитсионеро омада мана дошта пурсиданд, ки доктор, ҳамин Хуҷанданда вирус омадагӣ. Ман гуфтам, шумо вируса дидагӣ не? Гуфтам. Ман гуфтам, вирус аз боло мебинад, ҳамин кисе ки маска дорад, рост омада мезанад, ҳама мемурад. Ҳавало маскаҳошо гирифтам. Инам ахборот, ин информация. Агар ҳамон одам гуфт, ки неха, ин вирус ҳар сол ҳаст, зиёда аз 6000 вирусҳо ҳастанд, тағйирпазирӣ ҳаст. Ҳамин вирус мебиёд ҳар сол, бинед, одамо камтар аз бини об мерад, сулфа мешавад, дигар не, ки воҳима кардан, ки оҳ, ин вирус биёд, одам мемурад, ҳатман мемурад. Масалан, як гурӯҳ аз Доғистоно дар бораи ман китоб нависондагӣ. Аввал номаш буд «Встреча с гением», баъд ман гуфтам, гений навис, «Вохӯрӣ бо доктор Тоҳирӣ». Ҳамонҷо нависонда, ки беморхонаи чиз ба касалиҳои сил, туберкулёз ба одамо аз берун медурад, дасти худаш ҳифз мекунад, дига мекунад, сулфа мекунад. Ҳамонҷо коргари ҳамонҷо мурда мешуд. Ҳар рӯз касалоқти во мехӯрад, ҳимояи психологӣ дорад, касали туберкулёз мешавад. А берун омадан ба ҳамон ҳолат гирифтор мешавад. Акун туберкулёз гуфтем, инам барнома. Ба як профессор мебиёд, пештар бемориҳои ҳамин туберкулёз 6 моҳ, як сол табобат мегирифтанд. Баъд мегӯяд, ман як эксперимент кунам, чӣ хел мешавад. Баъд мегӯяд, ки як дори зур бурумдиги, як моҳ ба шумои назм мекунад, лексия хонда, касалон мефаҳмонад. Ҳамон пас тубазид фақат гирифта ранг кард, рангаш дига кард. Баъд веё ҳар ҳафта мепурсанд, кай мебиёд, кай. Баъди як моҳ мегӯяд, ки омад ҳамин дору. Ҳамон доруи метиҳанд, одамо мехӯрад, як моҳ бо нақшта рафта мегирад. Зершӯри одамо худаша чӣ хел барномарезӣ мекунад. Ҳаме ҳамин мардумо омӯзондан дар кор, фаҳмондан дар кор, фақат не ки бояд мутахассиси варзида бошад. Худи ҷаноби олиам гуфтам, мо профессору академик, ки мутахассисои варзида кам дорем, ки таҷрибаи калони табобатӣ дошта бошад, фаҳмонда тиҳад. Мана ҳамин тамоми бемориҳо табобат мешавад, ин аз худи одамҳо вобаста. Ҳисоби миёнаи умри инсонам 100-150 сол ҳаст ва дар китобҳо нависондагӣ, одамо 300 солам зиндагонӣ кардагӣ, зиёдтарам зиндагонӣ кардагӣ. Ва ҳамин барномаи мо ки мана пештар бинед, агар ҳама ҳозир дар ҳамин вай одамҳои Япония дарозумр ҳастанд, ҳисоби миёнаи умри онҳо 93. Хайни мо як соло 60, 65. Ҳозир статистика ин қадар туғриша ман намедонам, чи аст, чи нест. Мардум оҳиста оҳиста фарҳангаш баланд шудааст, эҳтиёт кард шудааст. Масалан, қишлоқ ҷойҳо ба ҳаммомҳо набуд, тозагӣ бадан чизи асосӣ. Рафту омад хаб аз бовоситаи интернет баъзе чизҳое мебинанд, худашо ҳифз мекунанд. Ҳаме ҳамин чи ҳаст, омӯзиш, одамои омӯзондан дар кор. Одамо фарзандашо мебарад, мактаба мемонад, ки илмо омӯзад, маблағ метиҳад. Мана баъзе ҳамин Душанбе як мактаб ҳаст, як соло бачаҳо 10 000 доллар метиҳанд, падару модарашон мехононанд ҳамонҷо, ки бачаем оянда донишманд шавад, пулкоркунӣ ёд гирад, саломатиашо насб кунад. Ҳама ҷо пулкоркунӣ бисёр гап мезананд, дар бораи саломатӣ кам аҳамият медиҳанд. Илми тиб бояд пешгирикунанда бошад, мардум ба ёд тиҳад, омӯзонад. Мана ҳамон барномае ки ман ҳозир кардам, аз он ҷумла Вазорати тандурустӣ дастгирӣ карда, супориш додам, ки дар тамоми ноҳияҳо ҳамин вақте ки одам рафт, мардумо ҷамъ кунед, омӯзонад. Вақте ки одамое ки худомӯзишон нақш шуд, назм мешаванд. Ҳоло имрӯз шумо аз суол кардед, ки ман унвони қаҳрамони халқи Доғистонро гирифтам. Барои чӣ гирифтам? Ман ҷанг накардем. Одамон фикр мекунанд, ки қаҳрамонҳо фақат ҷанг мешаванд. Масалан, ман ҳамин телевизори Доғистон қатӣ як панҷ барномаи прямой эфир мебуд, баромад, саволошро ҷавоб додам. Ба ҳамин дастгоҳи президенташ, Вазорати тандурустӣ, маориф, академия, ҳаме ҳаминҳо ман тренинг гузондагим, омӯзиш. Одама ки ёд гирифт, 50 фоизаш худаш худаша насб кард. Ҳозир масалан қариб як 60-70 нафар касалои саратон, ки маслиҳатҳои ман қити нақш шудагӣ, барое ки худаш аз болои худаш. Мана дар Ютуб канали ман ҳаст, як занак гуфтагӣ, ки сначала у меня сознание очистился, аввал фикрам тоза шуд, ки ман нағз мешудем. Мана ҳамин солам ман рафтам, 15 сол боз ҳамон занак касали саратони сина сеюм стадия будиги, сиҳат, худаш худаша табобат кардагӣ. Мана навам шумо савол додед, муҳаббат. Ҳаминҷо ҳастанд, китоб нависондагӣ, гарчанде ки табибам нестам. Чӣ тавр ман худамро табобат кардам аз саратон. Ҳай, одам ҳар рӯз ҳаракат кардааст. Ҳамин Хуҷанд ҳозир ташкил карди гурӯҳ, ҳар пагоҳӣ мефурон, як соат варзиш мекунанд, машқҳои нафаса мекунанд, об менӯшанд, аз як ҷо як ҷо гирифта саломатии худоша, умри худоша дароз мекунанд. Гуфтем барнома, пас аз он гуфтем об. Боз аз кадом омилҳо вобастагӣ дорад ана акун ҳамин дарозумрии инсон? Барномаи ман ба гуфтае, ки ҳар рӯз ҳаракат кардан, ҳаракат ҳисоби кардан. миёна 5-10 километр. Масалан, ман дар осоишгоҳе, ки дар ноҳияи Айнӣ дорам, ҳамин беморҳои ҳар рӯз кӯҳоба мебарорам, ҳисоби миёна 5-10 километр роҳ мегардем, ҳарчи нормиш ҳаст. Ҳамин соли гузашта Москова ман як рӯз 21 километр роҳ гаштам, 2 рӯз хеста натонистам, барои ин ки бисёр молочный кислота шуд, буғумо дард кард. Барои ҳамин ҳама ҷо ба меъёр ҳаст. Аз рӯи меъёр агар одамо амалӣ кунанд, ҳаракат кунанд, ҳаракат аллакай, масалан, шумо 10-15 дақиқа ҳаракат кунед, настроение тон тағйир меёбад, мултар гаштед, бо илҳом пайдо мешавад, связь қатӣ мешавад, ягон фикрҳои Энергия пайдо мешавад. Энергия. Ман, масалан, ба қариби хона-музеи Мирзо Турсунзода даромадам, барои ки манам хона-музей карданӣ, ва аз он ҷумла дафтарчаҳошонро дидам. Ҳамин дафтарчаҳои майда майда, роҳ бимеранд, як идея акиса мегиранд, менависанд, ки фаромӯш нашавад. Ҳамон идея дар ҳамон ҷо мемонад. Мана ҳамон одамам материалҳои ҷамъ карданд, китоб карданд, Тоҷикистону ҷаҳонро машҳур карданд, дига карданд. Бо воситаи чӣ шуд? Бо воситаи илм. Яъне роҳ ба рафтан илҳом мебиёд. Ҳамин одамо кӯҳо мерад, дига ҷо мерад. Барои ман тавсия мекунам, ки ин мардум ақлан рӯзҳои шанбе, якшанбе саҳро бибаранд, кӯҳо бараванд, ҳаракат кунанд. Ҳаракат ин ҳаёт аст. Амосов гуфте, ки ҳар як инсон бояд як рӯз ба камаш 10 000 қадам кунад. Яъне ки роҳ гардан. Роҳ гаштан. Яъне ки машқҳои ҷисмонӣ, роҳ гаштан, машғул шудан бо машқи бадан, ин рӯҳи инсонро мустаҳкам мекунад ва ҳам энергия медиҳад ва ҳам гардиши хуни мӯътадил мекунад. Агар эҷодкор бошанд, боз эҷодиёташон эҷод пеш мерад, илҳом мегиранд. Хуб. Ана акун чизи дигараш, Хуш. шумо савол кардед, ин хандидан. Ман китоб ин омили, ин омили чорум, хандидан. Ман нависондагӣ: лафзи хуш гуфтан хуш аст, гар шахс одат мекунад, ҷисму ҷони кас зи ҳарфи дӯст роҳат мекунад. Дар ҳузури дӯстон гӯям суханҳои латиф, ханда ҳам доруст, инсонро табобат табобат мекунад. Хуб, дар масъалаи ханда бисёр бисёр омили аҷоиб. Ман мехостам, ки каме бошад ҳам пиромуни анамин ханда, хандидан ва рӯҳи болида, дар Хуҷанд мегӯянд вақти чоқ, чӣ аҳамият дорад барои дароз умр шудан? Дар ҳолати, ман китоб нависондагӣ, он китоба ҳаст смехотерапия. Дар ҳолате ки одам механдад, масалан, баъзе бемориҳое мегӯянд табобат нашаванда, коллагеноз. Як одам мерад ҳамин меҳмонхона, ба ҳар рӯз комедия мемонад, механдад. Вақте ки хандиде, дард нест мешавад, худаш гормонҳо ҷудо мешавад, ҳолати гормоналӣ барқарор мешавад. Ҳамин лафзи хуш қати ханда қати бисёр бемориҳо худаш шифо меёбад. Мана Япония бибинед, духтуро мебурад, беморҳо қати расм мекунанд, механдад, ёрдам мекунанд. Барои ҳамин ман барномаи сохтагим ҳукумат, ки ҳамин бачаҳои мактаб, бачаҳоам бояд бурон, ҳар 2 соат, 3 соат ақаллан 5 дақиқа ханданд, камтар варзиш кунанд. Агар мо дарозумрӣ хоҳем, саломатии мардума хоҳем, ино омӯзондан дар кор. Ва дар таҷрибаи кори ман ҳама хеле буд, ки як пештар устоқадам Машрапов Мастабек Паллаев буданд. Устои масто. Устои масто. Ҳаҷвнигорони маъруфи тоҷик. Як мардак занаш мурдагӣ буд, доим зиқ мегашт. Як консерти ҳамоно шуд, яку якбора маркази ханда бедор шуд, хандид. Баъди ҳамин мардак нақш шуд. Ин маънии сари инсон маркази ханда дорад, гиря дорад, маркази эрексия дорад, ҳама чи майда ба ҳаст. Ҳамин барномарезӣ карда тавонистан дар кор. Барои ҳамин як вақтҳо ман гуфтам, ки барномаи мо сар кард будем, Ғайрат Ҳамроқулов гуфт, ки ҳаҷвнигор буданд. Худо раҳмат кунад. Гузаштам. Мо ҳамроҳи ҳамин кас, масалан, чандин ноҳияҳо рафтем, ман дарсҳое медодам, ин кас механдондам, 20 дақиқа одамо механдид, ҳамон саломатишо беҳтар мешуд. Барое ки як омил не ки хандӣ ба маврид кардан дар кор, ба худи одам бояд худаш хандо тавонад. Масалан, ҳам мардҳое мегӯ, вақте ки риш мегиред, хандед, лабатонро вай карда, искусственный бояд ханда пайдо мешавад. Вай ягота гирифта гардед, шумо наз намешед. Хандонан дар кор одам.